хеле ки мо дар видеои динагӣ гап зада будем, ки дар бораи модел гап занем ё ки дар бораи дандон, ҳамин дар бораи кадомаш гап занем. Бисёритон гуфтем ки ихе ухе ихе ухе, дар бораи гуфтем тоқит гап зан, дар бораи тоқит гап зан, чида каҷала ихеле ухеле. Ман ҳамун видеоро ина ҳамин саҳаре тамошо кардам. Мегӯям чӣ қа барои тоқит гап мезада бошам. ҳамин тоқиро ба як айсарон гирифтам. ҳамин хе тоқи пишташ чӣ будай, каҷала будай, ихе каҷала не пачақ будай, чӣ хеле будай, не хеле будай. ҳамун видеоро ман худам бахай саҳаре тамошо кардам. Бисёре савол чӣ кардам, ки барои чӣ каҷала, барои чӣ ихеле ухеле. Рости гап, ман ҳамин вақте ки видео съёмка мекунам, ай ҳамин саросима мегирам, ман дигар не ҳамин нига мекунам, не чӣ мекунам, ай ҳамин саросима гирда. ҳозир шумо савол дорем, ки чида тоқит каҷала монди. Не, ман вақте тоқиро мегирам, мемонам саросима мепӯшам, камера кулчат мекунам, гав мезанам сразу. Рости гап, ҳамин хай гудако мегирам, ҳамин тоқиро футбол мекунанд, дар ҳамин хонаву дар ҳамин коридорро мегирам футбол бозӣ мекунанд. Ай ҳамон хай дасташон мегирам, дар калам мемонам, видео съёмка мекунам, тезтар видео съёмка кунам мегӯям. Хай мегирам бозӣ мекунам. Чӣ хеле ихе тоқи вақте мегирам, вақте видео съёмка карданда, мегӯям тоқиро футбол накунем, басай битем ман қадига видео съёмка кунам. Мегирам видео съёмка мекунам. Ва я футбол карда будам, ман гирифтам, охирон гол шудам, ман ҳамин гирифтам, я видео съёмка кардам, баҳри шумо нишон додам. Дар бораи тоқи хайна маълумотон додам. Ҳозир ман тоқиро рост кунам, ки бохабон нагӯям, ки тоқи каҷала буд, чӣ буд. Тоқиро рост кардам. Тоқиро бояд ҳара одам анамихе хушрӯ мона, ба зеб нағз мешавад. Агар шумо ягон саволе дошта бошед, ҳатман дар комментария бинависед. Ягон мо хатогӣ дошта бошем, мо ислоҳ мекунем. Ҳатман фикротон дар поини комментария бинависед. Шумо фақат видеои маро интизор шавед. Ман видеои мошин мекунам барои шумо, ки шумо роҳат кунед. Марҳамат, рафтем. Агар шумо бихоҳед, ки дар бораи ҳамин модел ман пурра маълумот битам, ин модел короче, чӣ хел бигӯям, ин вақта бисёр мегирад. Ин чӣ хел шидага, дар дасти ман чӣ кардага, ғалтидага, чӣ хел ман ира гирифтагам, чӣ хел якум ҷо, чӣ хел дуюм ҷо, ман ҳамаша пурра карда ба шумо мефаҳмонам. Агар шумо бихоҳед, ки ҳамин видео ҳамин пурра шавад, ман ба шумо нишон диҳам, ҳатман интизор шавед. ҳамин видеоро битонед дастгирӣ кунед, лайк монед, видеоро битонед ба дӯстони худ поделиться кунед. Ман дар видеои оянда пурра карда дар бораи ин модел ман шуморо мефаҳмонам.